ассалому алейкум дӯстон азиз, худованд хайрту тия. Қарор дорем дар шаҳри Смоленский област город Сафоново, ҷое ки масҷид буд, яъне масҷиди тоҷико сохтагӣ наздики масҷид. Кӯчае ки мебинед дӯстон, ҳамҷа мера тиёр мешава, як паворот мешава, масҷид мешава, яъне ки дар лави трасс. Инҷа пятёрочка, магнит, дикси, хуб шид се намуд магазин, не аптеко, хайнеиш бо духтурхона, балниса, неиси садикай. Инҷаш мактаб дар пушти иҷа дӯстони азиз, дар анми доми 4 этажа, 5 этажа 4, 5 доми кирпичи 5 этажа. Ман ина бародор азиз, ина парам ина таридом, ина ки ман иҷа урахш ба уҷа мен ина так ба мина биркне брем. Дар квартира фурӯши ду комнатага аз 0 ремонт кардагӣ, як хидм даже ремонт кардагӣ, аз 0 ремонт кардагӣ, 2 этаж, унаҳа трезор пластики андӯстон ин амид трезор пластики а як бародари тоҷи мекун дастурошна фурӯхтаниша мушкили дора. ина пластики диде, ина дом фурӯши аст, ина духтурхона, уна мактаба диде бародаро садикш дав пара айрах параю айра, ина духтурхона, ина бародаро мактаб, ина дӯстони азиз, ина якум падез, чанд падез мешавад, яъне ки ай тараф якум падезе, ай тараф се мешавад. хулоса аз ин ки дӯстон не даҷа ин ҳамҷа дар 3 этажа дӯстон этаж метуне ба дили пар биёе, ина ми рақамҳо занг бизанед. ҳозир дар ин комната нишон метим хабар. ина дӯстони азиз этаж ина 2 этаж, инами дари мувангар дарам нав часпондагӣ дӯстони азиз. Квартира ай 0 ремонт кардагӣ. хулоса ки инам тамедурем дӯстон. ин дасти чап инҷа бигем туалет ростакӣ мешава. инҷа кухняи хавз нишон метем. иҷа якум комната ити свету гирмона ҳамаш натяжной потолок кардагӣ дӯстон. светчидаҷо гирмушка. ина дӯстони азиз натяжной потолок. ин абой неста, ин махсус шпаклок. ин чхелай кардагӣ хори декоративкай мипакаративкай ам хеле рост кардагӣ. ин натяжной потолок ай дӯстон. поло аз 0 гирифтагӣ ҳамя хидмо ремонт кардагӣ. ина ист мегзарем дӯстони азиз. дуюм комната. ин комнатаҳоро бигем разделит хидмо кардагим. ина дата комната дӯстони азиз. ина квартира 52 квадрат ай хорим 52 квадрат 52 45 не 48 квадрат ай 48 квадрат ай. ина дӯстони азиз, ина тамием баъд боз душа нишон метем. ина и вана ай дӯстони азиз, ванау туалетш якҷоя капел задагӣ полни бронирован. ина туалетшам даже навай унитаз мегем чӣ мегем, ҳама чиз хулоса нав. ҳозир кухня нишон метем. ина дӯстони азиз исм мегзарем кухниш. и кухнишам ҳамчунин гуфтам гапо бронировани кардагӣ. ина стиральни машинка, газ ҳамаш падарка. ина и умувални ҳамаш навай метуне. ина чӣ меган натяжной треза пластикӣ. ина бародари азиз ҳамаро нишонту додам. ина ҳамун чизое ки ҳозир айҷа ҳозир ман айта нишон дода будам. ина боз ҳам мегум. уна опара садик, уна магазино, ина и балниса бартон. ина мо дар 2 этаж. хулоса ки квартира фурӯшӣ ай. нархша дар рӯи экран мебинем. ҳозир барои гуфт фаромӯш кардам. 1 миллион чандаш гуфт. ҳозир нархша менависем. барои рекорд кушоиш кол илтимос ҳамин бародара занг бизанед. худо нигаҳдор.